чикор кардестаниё? Красота кроется в деталях. Ба ман як чиз хеле писанд омад ва ман ҳозир ҳамонро ба шумо нишон медиҳам. Як чизе ки чизе ночиз аст, аммо хеле як маданияти фарҳангу худшиносиро нишон медиҳад. Фаҳмидед? Ва русҳо як калима доранд. Красота кроется в деталях. Ба ҳар ҳол, инами ба тоҷикӣ чӣ мешавад? Пожарная машина. Мошини оташхомӯшкунак мешавад ё ки маро ислоҳ кунед. Хоб ба ҳар ҳол ин ҳамҷо мегардӣ, хоб мегӣ ки хоб як осторхона аст, як мошинои кӯҳна ҳаст ва ин ҳами чиз, аммо не. Дар ин ҳами ҷоҳо як чизое ҳастанд ки фарҳанги торихи маданиятро бо дигар гуна нишон медиҳад. Фаҳмидед? Ва бибинед, ин ҳами як қаяқ аст, як киштии бузург аст, не? Намунааш гӯем. Ва дар ин ҷо нишон додагӣ ҳастанд, ҳар як деталҳоша майда карда нишон додагӣ ҳастанд, аммо бибинед ман чия қайд кардам. Ин ҳамира дидестед? Чӣ кор кардестанд ё? Тоати ибодат, намоз хондестанд, не? Иҷода бошад, кор кардестанд. Ё наоҷода бошад, суҳбат кардестанд ё ход дигар кор кардестанд, не? Лекин ин ҳамиш ба ман хеле писанд омад, бовар кунед. Барои чӣ? Барое ки иҷода мебинед ҳами кӯдако мебиёянд. Ин ҳамҷода кӯдако мебиёянд, ана ҷавонон мебиёянд ва ино албатта ки суол метиҳанд ки падар модар ин чиз аст. Ба ман нишон те, ба ман бигӯ. Ва падар модар албатта ки ба инҳо мегӯяду мефаҳмонад. Ин тоати ибодат аст, ин дин аст. Фаҳмидед? Ин маданият аст, ин фарҳанг аст. Яъне кае ки бо дигар динҳо ошно мешаванд, шиносоӣ мекунанд, тайёр ҳастанд. Ин гуна не ки ҳама динҳо ҳаром, ҳама динҳо вай. Не, мегӯянд ки хоб ин ҳами гуна дин будааст. Ин ҳами гуна торих будааст. Ин ҳами гуна одамо буданд, не? Ва мо бояд фарзандони худро ҳатман ин ҳамки осторхона равем, ба ин ҳами чизо як аҳамият битем, як дӯстдори торихи фарҳанги маданият шавем бародаро. Фаҳмидед? Хеле хуб зиёд ҳарф задам, бовар кунед. Ҳама вақт мегӯям зиёд ҳарф назанам, аммо бо назанӣ намешавад. Хоб ҳамин аст дигар. Красота кроется в деталях. Ассалому алайкум. Бошед дар амони худ.